салом бинандагони азиз, барномаи интеллект аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз мо аҳли эҷод омадем бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғара ва айни замон қарор дорем дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 ҷамоати деҳоти Пушин деҳаи Алиҷон ва мехоҳем сабқатро миёни хонандагони фаъоли ин муассиса ба роҳ монем ва бояд зикр намоем ки муассисаи мазкур соли равон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шудааст. идомаи барнома ҷолиб хоҳад буд, бо мо бимонед. салом алейкум, номи шумо? ман Абдураимов Қандил хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 мебошам. Қандил, шумо ки имсол хатмкунанда ҳастед, ба кадом донишгоҳ ният доред ки дохил шавед? ният дорам ба ихтисоси молия ва қарз дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳсил намоям. яъне аз ин бармеояд ки шумо айни замон ба омӯзиши илмҳои дақиқ яъне машғул ҳастед, чунки барои дохил шудан ба ин кластер яъне илмҳои дақиқ ба шумо ёр мерасонад, ҳамин тавр? бале, барои ҳамин таҳсил менамоям. саволҳои барномаи интеллект низ аз илмҳои дақиқ яъне аз фанҳои дақиқ омода шудаанд ва шумо омода ҳастед ки мо ба шумо саволҳоро пешниҳод намоем? бале. хуб, бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? рустаниҳо барои ҳосил намудани оксиген дар табиат ба мо фоидаи калон мерасонанд. онҳо гази карбонро фурӯ бурда гази оксигенро хориҷ менамоянд. ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмуҳраи шутур чӣ гуна аст? сутунмуҳраи шутур рост мебошад. ба ҷавоби худ боварӣ доред? то ҳол аз пеш надидам, аммо дар телевизорҳо ва китобҳо дар бораи он хондаам. яъне дидаед ки шакли шутур чӣ гуна аст? бале. яъне болои қисмати болои ӯ чӣ дорад? дар қисмати болои онҳо равған ҷамъ шудааст ва инчунин дар фаъолияти зиндагии онҳо ба ҳайси об ҳам истифода карда мешавад. яъне шакли сутунмуҳраи шутур рост аст, ҳамин тавр? бале, шакли сутунмуҳраи онҳо рост мебошад. хуб, мегзарем ба саволи дигар. ғадуди калонтарин кадом аст? ғадуди калонтарини бадан ин ҷигар мебошад. он дар паҳлӯи рост ҷойгир мебошад. шояд ягон узви дигар бошад? не, ман дар ин бора дар синфи нуҳумӣ таҳсил карда будам ва хонда хуб дар ёд дорам. хуб, мегзарем ба саволи навбатӣ. маҳлули обии аммиак чӣ ном дорад? маҳлули обии аммиак спирти ношатирӣ мебошад. дар 1 литр маҳлули спирт 700 грамм спирти ношатирӣ метавонад ҳал шавад. барои ҳамин номи онро спирти ношатирӣ гуфтам. хуб, саволи навбатӣ. зуддалтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? зудтарин ҳайвон ин геопард ё юзпаланг мебошад ки он дар 1 соат метавонад 110 километр соат ҳаракат кунад. шояд ягон ҳайвони дигар бошад? кенгуру бошад, ягон ҳайвони дигар бошад? не, тезтарин ҳайвон ин геопард мебошад. саволи дигар. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металл намакҳо ба вуҷуд меоянд. шояд ягон ҳодисаи дигар ба амал ояд? не, мо таҳсил карда будем ва аз ин огоҳем ки дар ҳангоми реаксия намакҳо ба вуҷуд меоянд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. соҳаи биология ки ба омӯзиши замбурӯғҳо бахшида шудааст чӣ ном дорад? соҳае ки ба омӯзиши замбурӯғҳо фаъолият мекунад ин микрология мебошад. шумо дар бораи замбурӯғҳо маълумот доред? он қадар маълумоти кофиам надорам, аммо хонда каме дар бораашон медонам. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. коэффисиенти соишро бо кадом асбоб муайян мекунанд? коэффисиенти соишро бо динометр чен мекунанд. шояд ягон асбоби дигар бошад, амперметр бошад, термометр бошад, ягон асбоби дигар бошад. хуб, фикр мекунед? ҳамин соишро бо асбоби динометр чен мекунанд, чунки термометр барои чен кардани ҳарорат ва амперметр барои чен кардани суръати бод истифода мебаранд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешавад? ба элементҳои микроҳуҷайра ин элементҳои бром, селӣ ва оҳан дохил мешаванд. шояд ягон элементҳои дигар бошад? хубтар фикр мекунем. шумо ҳоло вақт доред. агар шумо ҷавоби дурустро пешниҳод накунед, шумо соҳиби холҳои баланд намекардед. олимон дар ҳуҷайраи одам таҳқиқот бурданд ва аз онҳо маълум мегардад ки дар организми одам ва дар ҳуҷайраи одам элементҳои селӣ, оҳан ва бром кашф кардаанд.
хуб, мегузарем ба саволи охирон. Бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бумҳо асосан фаъолияташон дар шаб мебошад. Рӯзона онҳо фаъолияте кам дошта, аз ҳамин сабаб онҳо дар шаб гӯшҳои тез дошта дар шаб бештар фаъоланд ва сайди худро аз рӯи шунавоии худ ёфта онро сайд мекунанд. Барои чӣ онҳо дар рӯз не танҳо дар шаб яъне сайр мекунанд? аз сабабе ки шунавои онҳо тез мебошад ва дар шаб оромии ҳукмфармост ва агар сайди онҳо ҳаракат кунанд, онҳо хубтар мешунаванд ва онро сайд мекунанд. Яъне онҳо сайдро танҳо бо воситаи шунавояшон яъне шикор мекунанд? Шунавои онҳо хеле хуб буда, биноияшон каме заифтар мебошад. Аз ҳамин сабаб онҳо дар оромӣ бештар сайд мекунанд. хуб, ташаккур зиёд Қандил. Мо ба шумо 10 савол пешниҳод кардем, 10 ҷавоб гирифтем ва аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ яъне чанд хол медиҳед? 8. Барои чӣ боварӣ надоред? боварӣ дорам. Хуб, мумкин ягон тояш дар мобайн хато ҷавоб дода бошам. Аз ҳамин лиҳоз. Қандил мехоҳед бифаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед? Бале. хуб, то анҷоми барнома пас мунтазир мешавед ва мефаҳмед ки ба чанд саволи мо посухи дуруст гардонидед мешавад? бале, мунтазири ҷавобҳо мегардем. бинандагони азиз, мо бо яке аз хонандагон саволу ҷавобро ба анҷом расонидем. Айни замон моро хонандагони дигар мунтазиранд. Меравем ва сабқатро миёни онҳо баргузор менамоем. Бо мо бимонед. бинандагони азиз, барномаи интеллект дар ҳошияи эълон гардидани бисолаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ баргузор мегардад ва мақсад аз таҳияи барнома ин муаррифӣ намудани наврасоне ки майл доранд ба омӯзиши илмҳои дақиқ мебошад. Айни замон дар назди мо иштирокчии дигар истодаанд. Бояд аввал шинос мешавем ва пас он савол ҷавобро оғоз менамоем. Салом алейкум, номи шумо? وعلیکم السلام. من ادنیه حدسمو هستم. در مکتب 24 ده الجان تحصیل می‌نمایم. ҳадсамо, шумо хонандаи синфи чанд мебошед? خواننده صنف دهم. майлу шавқ ба кадом фанҳо доред бисёртар? با فن‌های دقیق ریاضی، бисёртар кадом фанро мехонед? بیولوژی، زبان روسی و انگلیسی. яъне шумо майлу шавқ доред ба омӯхтани илмҳои дақиқ, ҳамин тавр? بله. хуб, ҳадсамо, агар шумо илмҳои дақиқро дӯст доред, пас саволҳои мо низ аз илмҳои дақиқ омода гаштанд ва шумо барои посух гардонидан душворӣ намекашед. Омода ҳастед ки мо саволҳоро ба шумо пешниҳод кунем? بله. آماده هستم. хуб, саволи аввалро барои шумо мехонам. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? نقش اساسی رسانه‌ها در طبیعت از حاصل نمودن اکسیژن. آنها گاز کربنات را فرو برده گاز اکسیژن را خارج می‌نمایند. шояд дар табиат онҳо барои зебоӣ яъне нашу намо кунанд. ба ҷавоби худ бовар доред? بله، باوری دارم. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмӯҳраи шутур чӣ гуна аст? شکل ستون مهره شتور راست میباشد. шумо шутурро дидаед? نه. яъне медонед ки шаклан шутур яъне шаклаш чӣ гуна аст? بله، شکلش ستون مهرهش یعنی راست میباشد. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. ғадуди калонтарин кадом аст? غدود کلانترین جگر میباشد. шояд ягон узви дигари инсон бошад. хубтар фикр мекунем. نه، من باور دارم که غدود کلانترین جگر میباشد. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. маҳлули обии аммиак чӣ ном дорад? محلول آبی اممیک سپیرت نوشاتیری. ба ҷавоби худ бовар доред? раваду ҷавоби дуруст ягон чизи дигар бошад? نه، من به سوال خود باور دارم، به جواب خود. хуб, мегузарем саволи дигар. зуддалтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? زودترین حیوان در خشکی این گپر میباشد که در 110 کیلومتر در یک ساعت حرکت میکنه. шояд ягон ҳайвони дигар бошад? نه، همین گپر است. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? نمک ها به وجود میآیند. шояд ягон ҳодисаи дигар ба амал ояд? نه، همین نمک ها به وجود میآیند. саволи дигар. соҳаи биология ки ба омӯзиши занбурӯғҳо бахшида шудааст чӣ ном дорад? میکولوژیا. шумо занбурӯғҳоро медонед ки чанд навъ мешаванд? زهرناک و بی زهر میشوند، یعنی دو خیل. хуб, саволи навбатӣ. коэффисиенти соишро бо кадом асбоб чен мекунанд? коэффисиенти соиш را با اسباب دینامتر معین میکنند. ҳадсамо медонед чӣ ман фикр мекунам ки бо термометр чен мекунанд? نه، دینامتر با دینامتر چین میکنند.
хуб ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешаванд? селен, оҳан ва бром. гурӯҳҳои ҳамин зиёд ҳастанд, шояд ягон гурӯҳи дигар бошад, хубтар фикр мекунем. Не, ман боварӣ дорам ки ҳамин аст. ҳатмо медонед чи агар шумо ба саволҳои мо посухи дуруст накардонед, шумо соҳиби холҳои зиёд намешавед. бале. пас ба ҷавоби худ боварӣ доред ҳамин тавр? бале. саволи охиронро мехонам. бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бум дар торикӣ аз рӯи садо сайр мекунанд, зеро онҳо дар шаб шунавоии онҳо хеле хуб мебошад. барои чӣ дар рӯз яъне сайр намекунанд? онҳо дар шаб сайр мекунанд тӯмаи худро аз рӯи шунавои худ шикор менамоянд. яъне ҳамин системаи шунавои онҳо ба онҳо кӯмак мекунад ки онҳо шикор кунанд, ҳамин тавр? бале. шояд ягон хислати дигар бошад ки онҳо танҳо дар шаб сайр мекунанд? не, аз рӯи шунавои хеле хуб доштан дар шаб дар торикӣ сайр мекунанд. то анҷоми барнома мунтазир мешавед ва мефаҳмед ки ҷавобҳои шумо то кадом андоза дуруст буданд, мешавад? бале. бинандагони азиз, сабқат миёни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 24 ҷамоати деҳоти пушинги ноҳияи Данғара то ҳанӯз идома дорад ва то оғози дарс чанд дақиқаи дигар боқӣ мондааст, яъне танаффуси калон аст ва хонандагон ба танаффуси калон баромаданд. ва инҷо мо як хонандаеро дарёфтем ки дар танҳоӣ нишаста ба дарси навбатӣ омодагӣ мебинад ва фурсат дорем ки саволҷавобро бо ӯ бароҳмонем ва айни замон сараввал шинос мешавем ва пас он ба кор шурӯъ мекунем. салому алайкум, номи шумо? ман Аҳтами Қиматулло, хонандаи синфи даҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 деҳаи Алиҷони ҷамоати Пушинги мебошам. аҳтам, шумо айни замон ба кадом фан таврида истодаед? ман айни замон ба фани биология таври дида истодам. яъне шумо шавқу завқ доред ба омӯхтани илмҳои дақиқ? бале, ман бештар шавқу завқ ба ҳамин илмҳои дақиқ дорам ва мехоҳам ки бештар ин илмҳоро аз худ кунам ва дар оянда духтур шавам, табиб шавам. хуб аҳтам, мудоме ки шумо илмҳои дақиқро дӯст медоред, пас мо яъне бо шумо саволҷавоб мекунем ва сатҳи саводнокии шуморо ҷиҳати омӯзиши илмҳои дақиқ месанҷем. шумо розӣ ҳастед? бале. хуб, бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? нақши асосии растаниҳо дар табиат аз он иборат мебошад ки растаниҳо дар табиат гази карбонро гирифта оксиген хориҷ мекунанд ва ба нафасгирии мо одамон бештар муҳим мебошад. хуб аҳтам, шумо медонед ки ҳастанд растаниҳое ки оксигенро фурӯ мебаранду карбонро хориҷ мекунанд? бале, бештар растаниҳо оксигенро нафас мекашанд ва баъзе растаниҳо аз ҷумла дарахти чормағз гази оксигенро нафас мекашанд ва карбон хориҷ мекунанд. хуб, ба ҷавоби худ боварӣ доред ки ҷавоб ҳосил намудани оксиген аст? бале, боварӣ дорам ки ҳосил намудани оксиген. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмӯҳраи шутур чӣ гуна аст? шакли сутунмӯҳраи шутур рост мебошад. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. шумо дед ки қисмати ҳамин миёни шутур худаш рост нест ва чӣ гуна метавонад ки сутунмӯҳраи ӯ рост бошад? дар қисми пушти шутур равғанҳо ҷойгир шуда ба шутур имконият медиҳад ки дар ҷойҳои хушкӣ беоб зиндагӣ кунанд. хуб, ба ҷавоби худ яъне боварӣ доред, ҳамин тавр? бале. мегузарем ба саволи навбатӣ. ғадуди калонтарин кадом аст? ғадуди калонтарини одам ҷигар мебошад. хуб, аҳтам, хубтар фикр мекунам, шояд ягон узви дигар бошад? не, ҳамин ғадуди калонтарини одам ҷигар аст ва ин ғадуд бештар ғадуд ҳосил мекунад. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ. маҳлули обии аммиак чӣ ном дорад? маҳлули обии аммиак спирт ношатирӣ ном дорад ва бо формулаи NH3 ифода карда мешавад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. зуддавтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? зуддавтарин ҳайвон дар хушкӣ аз оилаи гурбашаклон гепард мебошад ва дар 110 километр
дар як соат вай метавонад ҳаракат кунад. аҳта медонед чи ман фикр мекунам ки кенгуру аст, паланг аст ва ё ҳайвони дигар аст. Не, ҳамин тездавтарин ҳайвон дар хушкӣ гепард мебошад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо намакҳо ба вуҷуд меоянд. шояд ягон ҳодисаи дигар ба амал ояд. хубтар фикр кунед, шумо ҳоло вақт доред. ҳангоми ҳамин галогенҳо бо металлҳо ба реаксия бурдан ҳамон намакҳо худашон ҳосил мешаванд. хуб, мегзарем ба саволи навбатӣ. соҳаи биология ки ба омӯзиши занбурӯғҳо бахшида шудааст чӣ ном дорад? соҳаи биология ки ба омӯзиши занбурӯғҳо машҳур шудааст соҳаи микология ном дорад. шумо занбурӯғҳоро дар табиат вохӯрдаед? занбурӯғҳоро бале дар табиат бештар занбурӯғҳо бо бештар занбурӯғҳо вохӯрда будам. ҳатта медонед чи баъзе аз занбурӯғҳоро инсонҳо метавонанд истеъмол кунанд ва баъзе онҳоро наметавонанд. барои чӣ? баъзе занбурӯғҳо заҳрнок мебошанд ва онро одамон истеъмол карда наметавонанд ва ба одамон зарар дорад ва бештари занбурӯғҳо барои истеъмоли одамон истеъмол мекунанд он занбурӯғҳоро. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи навбатӣ. коэффисиенти соишро бо кадом асбоб муайян мекунанд? коэффисиенти соишро бо асбобе ки тамоми ҳамон қувваҳои соишро чен мекунанд асбоби динамометр ном дорад ва бештари ҳамон қувваҳо аз ҷумла қувваҳои чандирӣ, қувваҳои соиш, қувваҳои вазнинро бо ҳамин асбоб чен мекунанд. ҷавоби шумо қабул шуд. мегзарем ба саволи дигар. кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешаванд? ба микроэлементҳои ҳуҷайра бештар элементҳои химиявӣ селен, бром ва оҳан дохил мешаванд. шояд ягон ҷавоб дигар бошад? Не, ҳамин микроэлементҳо ба ҳамин ҳуҷайра дохил мешаванд. хуб, аҳтам саволи охиринро ба шумо мехонам ва кӯшиш кунед ки ба ин савол низ посух гардонед. бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бум дар торикӣ қобилияти шунавоӣ хеле хуб дорад ва дар торикӣ он шунавои хуб дорад ва метавонад сайругашт кунад ва шикор ҳам бикунад. барои чӣ дар рӯз наметавонад, рӯзона наметавонад? дар рӯзона онҳо бештар фаъолият карда наметавонанд, зеро ки онҳо қобилияти шунавоӣ надоранд ва биноӣ ҳам надоранд. ва аҳтам мехоҳед ки бидонед ки яъне шумо чанд хол гирифтед дар ин барнома? бале. то анҷоми барнома аҳтам мунтазир мешавед ва мефаҳмед ки то кадом андоза посухҳои пешниҳод намудаи шумо ба саволҳои мо дуруст буданд. бале. то анҷом. бинандагони азиз, мо бо як хонандаи дигар аллакай савол-ҷавобро ба анҷом расонидем ва бояд зикр намоем ки мо дар синфхонаи биология қарор доштем ва айни замон меравем ба назди хонандагони дигар ва сабқатро албатта миёни онҳо низ ба роҳ мемонем. идома боз ҳам ҷолиб хоҳад буд. пас бо мо буданро фаромӯш насозед. омӯзиши илмҳои дақиқ метавонад зеҳни инсониятро қавӣ гардонад. аз ин рӯ бинандагони азиз, шумо низ метавонед аз паси экранҳо дар баробари иштирокчиёни мо ба саволҳо посух гардонед ва ин лаҳза дар назди мо иштирокчии дигар қарор доранд. сараввал шинос мешавем ва чун ҳар вақта савол-ҷавобро оғоз менамоем. салом алейкум, номи шумо? салом алейкум, номи ман ғолибова биби раҳмия мебошад. ман хонандаи синфи 11 мебошам. раҳмия, шумо дар муассиса кадом фанҳоро бисёртар мехонед? ман дар муассиса фанҳои химия, биология ва забони хориҷро бисёртар мехонам. дар оянда кадом касбро интихоб карда мехоҳед? ман мехоҳам дар оянда омӯзгори фани забони русӣ шавам ва ба насли наврас таълиму тарбия диҳам. ва дар баробари яъне забономӯзӣ шумо шавқу завқ доред ба омӯзиши илмҳои дақиқ, ҳамин тавр? бале. хуб, саволҳои мо низ омода гарданд аз фанҳои дақиқ. фикр мекунам барои ҷавоб додан мушкилӣ намекашад ва шумо ин замон омода ҳастед ки ба саволҳои мо посух бидиҳед? бале. хуб, бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? нақши асосии растаниҳо дар табиат аз он иборат аст ки растаниҳо дар табиат нақши хеле муҳимро мебозад, асосан барои нафаскашии мо. яъне растаниҳо
гази оксигенро хориҷ мекунанд ва ба худ гази карбонатро нафас мекашанд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмуҳраи шутур чӣ гуна аст? Шакли сутунмуҳраи шутур ин рост мебошад. ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. хуб, агар бовар дошта бошад, ҷавоби шумо қабул мешавад. мегузарем ба саволи навбатӣ. ғадуди калонтарин кадом аст? ғадуди калонтарин ин ҷигар мебошад. шояд ягон узви бадани инсон дигараш бошад? Не, ман инро дар синфи нуҳумиам аллакай хонда будам ки ин ғадуди калонтарин ин ҷигар ба ҳисоб мешавад. хуб, ҷавоби шумо қабул мешавад. мегузарем ба саволи навбатӣ. маҳлули обии аммиак чӣ ном дорад? маҳлули обии аммиак спирти ношатирӣ низ номида мешавад. шояд ягон маҳлули дигар бошад? Не, ман ба ҷавоби худам бовар дорам. пас агар бовар дошта бошед, ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи навбатӣ. зуддавтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? зуддавтарин ҳайвон ин гепард низ ба ҳисоб меравад ки дар як соат 110 километр ҳаракат мекунад. биби раҳма, шумо медонед ки ҳайвонҳо дар хушкӣ зиёд мешаванд ва чаро маҳз геопард интихоб намудед ки тездавтарин ҳайвон дар хушкӣ аст? мо аз фани зоология хонда будем ки ин геопард ин ҳайвони зуддавтарин ба ҳисоб меравад. саволи навбатӣ. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? намакҳо ба вуҷуд меоянд. шояд ягон ҳодисаи дигар ба амал ояд? Не, ман ба ҷавоби худам боварӣ дорам. саволи дигар. соҳаи биология ки ба омӯзиши занбурӯғҳо бахшида шудааст чӣ ном дорад? микология. шумо медонед ки дар табиат чанд намуди занбурӯғҳо вомехӯранд? бале, дар табиат ду намуди занбурӯғҳо вомехӯранд. занбурӯғҳои заҳрнок ва безаҳр низ мешаванд. яъне дар табиат танҳо ду намуди занбурӯғҳо, яъне заҳрдор ва безаҳр аст, ҳамин тавр? бале. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. биби раҳма, шумо медонед ки агар ба саволҳои мо посухи дуруст нагардонед, шумо соҳиби холҳои баланд намешавед? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. коэффисиенти соишро бо кадом асбоб муайян мекунанд? коэффисиенти соишро бо динамометр чен мекунанд. шояд ягон асбоби дигар бошад. ба шумо вақт медиҳем, хуб тавр фикр кунед ва ба ҷавоби аниқ оид мешавад. ман ба ҷавоби худам боварӣ дорам. яъне аз вақт истифода мебаред, ҳамин тавр? Не. пас мегузарем ба саволи навбатӣ. кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешаванд? селен, бром ва оҳан ба микроорганизмҳои ҳуҷайра дохил мешаванд. шояд ягон элементҳои химиявӣ дигар бошанд. элементҳои химиявӣ шумо медонед ки бисёр ҳастанд, ҳамин тавр? бале. ҷавоби шумо аниқаш ҳамин аст? бале. хуб, агар аниқ бошад, мегузарем ба саволи дигар ва ин саволи охирин мебошад. бо диққат бошед. бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бум дар торикӣ шунавояшон хеле зиёд мебошанд. онҳо асосан дар шаб фаъол мебошанд ва аз ҳамин сабаб дар шаб низ бисёртар шикор мебароянд. барои чӣ дар рӯз шикор намекунанд? барои он ки бинои онҳо дар рӯз он қадар хуб нест ва шунавояшон аз сабаби хуб будани шунавояшон онҳо дар шаб низ фаъолтар мебошанд. хуб, ташаккури зиёд биби раҳма. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем. бинандагони азиз, ин идомаи барномаи интеллект аст ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва сабқат ҳоло низ бо хонандагони ин муассиса яъне идома дорад ва айни замон саволҷавоби мо бо хонандаи дигар мешавад. моро ҳамроҳӣ намоед. салому алайкум, номи шумо? ман ҳасанзода масрур мебошам. масрур, хонандаи синфи чанд ҳастед? хонандаи синфи 11. дар муассиса метавонед бигӯед ки кадом фанҳоро бисёртар дӯст медоред ва шавқу завқ ба омӯзиши онҳо доред? фанҳои биология, физика, химия. дар оянда кадом касбро интихоб кардан мехоҳед? ман дар оянда дар ихтисоси хадамоти гумрук ба донишгоҳи миллии ҷумҳури Тоҷикистон дохил шуда дар он ҷо таҳсил мекунам. ман фикр кардам ки яъне шумо фанҳои химия, биологияро мехонед, яъне дар оянда хиёл кардам ки ба донишгоҳи тиббӣ яъне дохил мешавед. хуб, боке нест, агар шавқу завқ дошта бошед ба омӯзиши илмҳои дақиқ, саволҳои мо низ аз илмҳои дақиқ омода гардидаанд ва шумо омода ҳастед ки ба саволҳои мо посух гардонед. бале. хуб, саволи аввалро мехонам. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? ҳосил намудани оксиген. рустаниҳо карбонро фурӯ бурда оксигенро хориҷ мекунанд. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмуҳраи шутур чӣ гуна аст? шакли сутунмуҳраи шутур рост мебошад.
хубтар фикр мекунем. Аз куҷо медонед ки анамин шакли стумураи штур рост аст? Дар куҷо хонда будед? мо ин мавзӯъро аз фанни зоология хонда будем. Саволи навбатӣ. ғадуди калонтарин кадом аст? ғадуди калонтарин ин ҷигар мебошад. Ин ҷигар дар тарафи рости бадан ҷойгир аст. ба ҷавоби худ боварӣ доред? Шояд ягон узви дигар бошад? бале, ба ҷавоби худ боварӣ дорам. хуб, агар боварӣ дошта бошед, саволи дигарро пешниҳод мекунам. Саволи навбатӣ. Маҳлули оби амяк чӣ ном дорад? маҳлули оби амяк спирти нӯшатирӣ мебошад. хуб, мегузарем ба саволи навбатӣ. Зуддавтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? гепард мебошад. гепард дар як соат 110 километр роҳ меравад. хуб, шумо олами ҳайвонотро дӯст медоред? бале. пас шумо ба ҷавоби худ яъне аниқ устувор ҳастед? Шояд ягон ҳайвони дигар бошад? Ба рӯи мисол кенгуру бошад, шер бошад, паланг бошад, ягон ҳайвони дигар бошад? ман ба ҷавоби худ боварӣ дорам. пас агар боварӣ дошта бошед, саволи дигарро пешниҳод мекунам. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? намакҳо ба вуҷуд меоянд. шояд ҳодисаи дигаре ба амал ояд. Хубтар фикр кунед. намакҳо ба вуҷуд меоянд. хуб, агар ба ҷавоби худ устувор бошед, пас саволи дигар. Соҳаи биология ки ба омӯзиши занбурӯғҳо бахшида шудааст, чӣ ном дорад? микология. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. шояд ҷавоби дуруст ягон чизи дигар бошад? ман ба ҷавоби худ боварӣ дорам. пас саволи дигар. кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешаванд? оҳан, сели, бром. шояд ягон элементҳои дигар бошад? не, ҳаминҳо мебошад. масрур медонед чи агар шумо ба саволҳои мо посухи дуруст нагардонед, шумо дар барнома соҳиби холҳои баланд намешавед? яъне ба ҷавоби худ устувор ҳастед, ҳамин тавр? хуб, масрур, саволи охиринро мехонам. бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бумҳо дар торикӣ бисёртар шикор мекунанд, зеро онҳо шунавоии тез доранд. барои чӣ дар рӯз сайр карда наметавонанд? онҳо дар рӯз шунавоии хуб надоранд ва чашмои онҳо шур намебинад ва онҳо дар шаб шикор мекунанд. хуб, ташаккури зиёд масрур. мо ҳама ҷавобҳои шуморо қабул намудем, яъне ба шумо 10 савол пешниҳод намуда 10 ҷавоб гирифтем ва то анҷоми барнома шумо мунтазир шавед ва бифаҳмед ки ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст пешниҳод намудед. мешавад? бале. хуб, бинандагони азиз, саволҷавоб бо масрур ба анҷом расид. айни замон дар пеш моро иштирокчиёни дигар мунтазиранд. бо мо бимонед. салом алейкум, номи шумо? وعلیکم سلام. نام من روزیگل اکبر است. хуб, рӯзигул дар синфи чандум таҳсил мекунед? من خواننده صنف 11 هستم. در مؤسسه تحصیلات میانه رقم 24 تحصیل میکنم. рӯзигул, чӣ хеле шумо гуфтед, шумо аллакай хатм кунанда ҳастед, имсол мактабро хатм мекунед ва ният доред ба кадом яъне донишгоҳ таҳсилот омад диҳед? من بعد از ختم مکتب میانه در پیش نیت دارم که در دانشگاه دولتی طبی دنقره تحصیل نمایم. яъне шумо соҳаи яъне духтуриро пеша намудед, ҳамин тавр? بله. хуб, агар шумо ин соҳаро яъне пеша карда бошед, фикр мекунам ки шумо ба омӯзиши илмҳои дақиқ яъне шавқу завқ доред, ҳамин тавр? بله. пас саволҳои мо низ аз фанҳои дақиқ ҳастанд. омода мешавем ва саволи аввалро ба шумо пешниҳод мекунам. розӣ ҳастед? بله. хуб, саволи аввал. нақши асосии растаниҳо дар табиат аз чӣ иборат аст? نقش اساسی رستنی ها در طبیعت این هوا اکسیژن می باشد که ما اکسیژن رو نفس میکشیم و کربن رو خارج میکنیم. ва дар ин ҷо вазифаи растаниҳо чӣ аст? با ما اکسیژن میبخشد و آنها کربن رو خارج میکنند، نفس میکشند. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи навбатӣ. шакли сутунмӯҳраи шутур чӣ гуна аст? شکل ستون مهره شتر این راست می باشد. шумо шутурро дидед? بله. яъне қисмати пушти шутур яъне ба монанди кӯҳпораҳо аст, ҳамин тавр дида? хуб, саволи дигар. ғадуди калонтарин кадом аст? غدود کلانترین این جگر می باشد. шояд ягон узви дигар бошад. хубтар фикр кунед, мо ба шумо вақт медиҳем. به فکر من جگر می باشد. хуб, агар ҷигар бошад, пас саволи навбатӣ. маҳлули оби амяк чӣ ном дорад? محلول آبی امیک این سپیرتی نوشاتیری می باشد. хуб, мегузарем ба саволи дигар. зуддавтарин ҳайвон дар хушкӣ кадом аст? زودتر ترین این حیوان گپر می باشد. در یک ساعت 110 کیلومتر را طی می کند.
ман фикр мекунам ки ин паланг аст. ба фикри ман гепард аст. хуб, саволи навбатӣ. Ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чӣ ба вуҷуд меояд? намакҳо хуб, тар фикр мекунем. намакҳост. пас агар ба ҷавоби худ устувор бошед, мегузарем ба саволи дигар. Соҳаи биология ки ба омӯзиши замбурӯғҳо бахшида шудааст чӣ ном дорад? микология бошад. шумо дар табиат замбурӯғҳоро вохӯрдаед? каму беш. медонед ки онҳо чанд намуд мешаванд? ду хел. заҳрнок ва безаҳр. хуб, мегузарем ба саволи дигар. коэффисиенти соишро бо кадом асбоб муайян мекунанд? динамометр. шояд ин амперметр бошад? не, динамометр мебошад. хуб, саволи навбатӣ. Кадом элементҳои химиявӣ ба гурӯҳи микроэлементҳои ҳуҷайра дохил мешаванд? селен, брон ва оҳан. шояд ягон элементҳои дигар бошад, хубтар фикр мекунед? не, ҳаминост. хуб, мегузарем ба саволи даҳум. Рӯзигул кӯшиш намоед ки ба ин савол низ посух диҳед. Бум дар торикӣ чӣ гуна сайр мекунад? бум паррандаи шабгард аст. аз ин сабаб ки шаб хеле ором аст, садои он вай тезбин аст ва садои хеле шунавои хеле хуб дорад. аз ин сабаб онро паррандаи шабшикор мегӯянд. яъне барои чӣ дар рӯз шикор намекунад? дар рӯз одамҳо бисёр садои баланд дорад, аз ин сабаб онҳо намешунаванд. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. равад ягон хусусияти дигар бошад? не. пас шумо тахминан ба мо гуфта метавонед ки яъне аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ чанд хол баргузор мекунед? шояд 9 та бошад. яъне ба як ҷавоби худ яъне устувор нестед, ҳамин тавр? хуб, барои оне ки бифаҳмед то чӣ андоза ҷавобҳои шумо дуруст буданд, пас то анҷоми барномаи мо мунтазир шавед. мешавед? бале. барори кор ба шумо. бинандагони азиз, сабқат миёни хонандагони ин муассиса ба анҷом расид ва натиҷаи сабқат чунин нишон дод. қандил абдураҳимов ӯ тавонист ба 10 савол 10 ҷавоби дуруст гардонад. ҳадисамоҳ одинаева низ ба ҳама саволҳои мо ҷавоби дурустро пешниҳод намуданд. аҳтами қиматулло бо 10 ҷавоби дуруст худро дар барнома муаррифӣ намуд. бибираҳмия ғолибова хонандаи синфи 11 мебошад ва ӯ низ тавонист ба ҳама саволҳо ҷавоби дурустро пайдо намояд. ҳасанзода масрур тавонист ба ҳама саволҳо ҷавоби дуруст гардонад. рӯзигули акбар низ ба 10 савол 10 ҷавоби дурустро пайдо намуд. яъне ҳама иштирокчиён фаъол буданд ва тавонистанд ба саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонанд. бинандагони азиз, натиҷаи сабқат нишон дод ки омӯзиши илмҳои дақиқ дар муассисаи мазкур дар сатҳи баланд қарор дорад ва бояд зикр намоем ки инҷо барномаи интеллект ба анҷом мерасад ва айни замон мо аҳли эҷод меравем барои дарёфти истеъдодҳои наврас дар муассисаҳои дигар. бо шабакаи баворсиён буданро фаромӯш насозед.